Ба ҳама салом. Дар видеодарс мо анҳами сурати китобхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистона вангубор мекунем. Я ҳафти дигараш медурем. Шурӯъ мекунем. Ай изображение автотон. И рангубораш кард. Рангои хоси ҳами бинора хича додакша. Мегзарем ба дигар қисм. Пеш мекунем ана ҳами бачаак мора ғам додеса бигем. Ирам айҷа мегирем. Барои ана ҳами кнопка истифода мебарем то ана ҳами бачаак ҳамиҷа нобуд шиданаш. Мо ҳами тугмачаро ҷиқидан и кнопка ёи ҳами тугмачае ки озмазераш кардагиям и ранге ки тугмачаи басавод ё умна кнопкаай барое ки ай ҳар тараф вақте ки дар ягон нуқта ҳами кнопкаро меҷиқем и худаш ай гирду атрофаш нигоҳ карда мебина ки ҳаминҷои нуқтада чӣ боша ва ҳамон ҷо чизи даркориро барқарор мекуна. Ва бо ози мо дидастем ки як тараф фонтан дора, дигари тараф надора. Барои ҳамира ислоҳ кардан мо фонтанро бояд ай тараф гирифта да он тараф ҳам монем. Фонтанро ана як кнопкаи лассо истифода бурда гирча ҷамъ кардем, бигем гирча видилит кардем. Ба як кнопкачаи контур ва ҳарфи ҷ истифода бурда ҳами фонтанро дутта кардем. Фонтанро миёрем ба и тараф. Фонтанро миёрем ба и тараф. Бо як бори дига контур ҷира меҷиқем. Бо якте дига шид ана инҷода меҷиқем ва ширина ана минус анами сада мегирем. Минус мемоне минус сад. Камтар медурем. Слои медурем. Дута слое ки ози мо бо истифодаи контур ҷ сохтем. Камтар медурем. Да слой як меҷиқем. Кнопкаи шифтаро ҷиқида местема. Слой як копия да зер мекунем. Тарафи кнопка, тарафи рости мушак. Объединить слои. Объединить слои ки кардем бо ай ана ҳами тугмача истифода бурда ана ҳами чизи умниро истифода мебарем. Фонтанро миёрем да ҷои ана инҷо мемонем. ва чуноне ки дидем пояҳои ана инҷа ва як қисмакҳои ай и тарафи бино ҳисоб омадагиай ана иноро гирифтан дар кора ва барои и кор
ай ana мехотуркнаги истифода мебарем. Роскост 0 ва мебарем. Гиргири ана фонтан. Ами кнопка чақати чарх мезанем. Ана. Боди десем ки ай тараф фонтана камтар бориктара кай бигем камтар бориктара кай ана мирам камтар дровардандар кора ина фонтана айду тараф сурат ранги борихча гирифтага ва ҳозибо агар як байрақи дига монем дами туруш тамоман беҳтарин кор мешавад. озимо байрақ мемонем. ана ин байрақа гирифта моам бода мемонем. ай ана ҳамаи кнопкаи хатуркнака меҷақем волшебный ластик. Я бор зер мекунем. Чӣ хеле ки дидем чизоино дар кори куршид. Унака размерша майдатар мекунем. ана китобхонаи мо беҳтарин китобхона шид. Ба ҳамин видео дарсам тамом.